ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарова. имрӯз дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни 33-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони касбу кори гуногун ки дар фаъолияташон натиҷаҳои шоистаи таҳсин доранд, мукофотҳои олии давлатӣ ва ҷоизаву унвонҳои фахрӣ супориданд. нахуст президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳозиринро ба муносибати 33-солагии ҷашни муқаддаси миллӣ истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуданд. сарвари давлат таъкид доштанд ки дар фазои тантанавӣ баргузор гардидани маросими мукофотсупорӣ худ рамзи эҳтироми роҳбарияти давлат ба хизматҳои шоистаи ҳар як шахс мебошад. қадрдонӣ кардан бо мукофоти давлатӣ ҳамчунин эътирофи фаъолияти пурсамару имратбахши давлативу ҷамъиятӣ, истеҳсоливу соҳибкорӣ ва эҷодиву фарҳангӣ дар роҳи таҳкими истиқлоли давлатӣ, рушди иқтисоду фарҳанги миллӣ ва пойдории сулҳу субот дар ҷомеа мебошад. зимни суханронӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хизмати содиқонаи мутахассисони касбу кори гуногун аз ҷумла олимону омӯзгорон, табибон, шоирону нависандагон, аҳли фарҳангу санъат, кормандони дипломатӣ, коргарону бинокорон, кишоварзон ва соҳибкоронро ки барои рушди кишвари азизамон саҳми арзишманд гузоштанд, махсус таъкид намуданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 33 соли соҳибистиқлолӣ ва талошҳои мардум баҳри пешрафти соҳаҳои саноату энергетика, нақлиёту сохтмон ва кишоварзӣ андешаронӣ карда, бо итминон иброз доштанд ки мардуми сарфарози мо дар оянда низ саъю талоши худро ба хотири ободии ватан, пешрафти давлат ва осоишиву оромии ҳар як хонадон дучанд хоҳанд кард. баъди суханронии сарвари давлат як гурӯҳи калони намояндагони фаъоли ҷомеа, кормандони касбу кори гуногун бо мукофоту ҷоизаҳои давлатӣ сарфароз шуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ саҳми кормандони дипломатӣ аз ҷумла сафирони фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистонро дар кишварҳои олам дар роҳи таҳкиму густариши муносибатҳои дипломатӣ бо кишварҳои хориҷ махсус таъкид намуданд. натиҷаи ҳамин қадршиносиҳо буд ки имрӯз 4 нафар кормандони дипломатӣ бо мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардиданд. барои дастовардҳои баланди меҳнатӣ, фаъолияти самаранок ва хизмати давлатӣ, рушди илму фарҳанг ва дигар бахшҳои иқтисоди миллӣ дар ин маросим бештар аз 200 нафар аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мукофотҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро гирифтанд. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонии кормандони соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, дигар хизматчиёни давлатӣ ва соҳибкорон бо мукофотҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои саҳми арзанда дар рушди илму фарҳанги мамлакат, ҳифзи саломатии аҳолӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ ва дастовардҳои баланди истеҳсолию соҳибкорӣ мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор кормандони бо мукофотҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. як нафар бо унвони фахрӣ нависандаи халқии Тоҷикистон, 3 кас бо унвони фахрӣ шоири халқии Тоҷикистон, 1 нафар бо унвони фахрӣ ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, 4 кас бо унвони фахрӣ ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, 18 нафар бо унвони фахрӣ корманди шоистаи Тоҷикистон, 3 кас бо ордени шараф дараҷаи 1, 13 нафар бо ордени шараф дараҷаи 2, 112 кас бо медали хизмати шоиста, 2 нафар бо медали шафқат, 7 нафар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. тибқи қарори кумитаи ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ дар соҳаи адабиёт, санъат, меъморӣ ва журналистика дар соли 2024 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, 6 нафар бо ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ сарфароз гардиданд. дар асоси қарори кумитаи ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино дар соҳаҳои илм ва техникаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2024 2 нафар бо ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино қадр карда шуданд. طبق قرار کمیته جایزه دولتی اکادمیک باباجان غفورов در سال 2024 یک نفر برنده این جایزه دولتی گردید.
ҳукумати кишвар аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, соҳаҳои илму маориф, тандурустӣ ва фарҳангро аз самтҳои афзалиятноки сиёсати худ қарор дода, барои беҳтар гардидани шароити кор ва сатҳи зиндагии кормандони соҳаҳои зикршуда то имрӯз ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ карда истоданд. таъсис гардидани ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ва дар таҳрири нав қабул гардидани низомномаи ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ барои олимони ҷавон ки дар соҳаи илм ва техника корҳои намоён анҷом доданд, аз ҷумлаи иқдомоти навбатии ҳукумати кишвар мебошад. ин навбат дар маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ 12 нафар бо ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ сарфароз гардид. ёдовар мешавем ки 18 марти соли 2020 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо олимони кишвар бо мақсади беҳтар кардани сифати таҳқиқоти илмӣ дар ҳамаи институту марказҳои илмии академӣ пешниҳод намуданд ки ҳукумати кишвар барои ҳавасманд гардонидани олимону омӯзгорони фанҳои табиӣ ва дақиқу риёзӣ мукофоти махсуси давлатӣ таъсис диҳад ва ҳар сол 15 нафар омӯзгорону олимони беҳтарин бо ин мукофот сарфароз гардонида шавад. ин аст ки дар маросими имрӯзаи мукофотсупорӣ бо ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2024 15 нафар соҳиби ин ҷоиза шуданд. дар асоси қарори кумитаи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф дар соли 2024 7 нафар барандагони ҷоиза дар соҳаи маориф гардиданд. мақсад аз сарфарозгардонӣ бо ҷоизаҳои зикршуда дар амал татбиқ намудани сиёсати давлат дар соҳаи илм, маориф ва инноватсия бо роҳи ҳавасмандгардонии олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ буда ба рушди фанҳои мазкур фаъолияти босамари эҷодии олимону омӯзгорон, баландбардоштани мақоми онҳо дар ҷомеа, такмили усули таълим ва омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ аз ҷониби хонандагону донишҷӯён нигаронида шудааст. дар анҷоми маросими мукофотсупорӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ҳамаи нафаронеро ки барои фаъолияти пурсамар дар роҳи рушду пешрафти ҷомеа аз ҷониби роҳбари давлат бо мукофотҳои олӣ қадрдонӣ гардиданд, самимона табрик гуфта бо итминон иброз доштанд ки фарзандони содиқи ватан минбаъд низ нерӯву тавоноии зеҳнӣ, донишу таҷриба, маҳорату малака ва саю талоши худро барои боз ҳам ободу пешрафта гардонидани Тоҷикистони соҳибистиқлол, таҳкими сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони кишвар равона месозад. мавзӯи дигар: дар шаҳри Кӯллоб дар баробари сохтмони иншооти таъиноти гуногун бо дастгирӣ ва маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр роҳҳои дохили шаҳрро аз таъмир бароварда истоданд. дар ин кор техникаҳои муосири роҳсозӣ, мутахассисони баландихтисос ва масолиҳи хушсифати сохтмонӣ истифода мешавад. ҳамкорнамон мавзӯъро пайгирӣ карданд. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза касб кардааст. айни замон дар маркази шаҳр сохтмони иншооти баландошиёнаи истиқоматӣ идома доранд ва дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аксари онҳо мавриди истифода қарор дода мешаванд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб, корхонаи воҳиди таъмиру барқарорсозии роҳҳои автомобилгарди шаҳри Кӯлоб таъмири асосии роҳҳои дохили шаҳрро оғоз кардааст. ба гуфти роҳсозон, давоми солҳои охир дар натиҷаи боронҳои сел ва дигар омилҳо баъзе мавзеъҳои роҳҳои хиёбони Исмоили Сомонӣ, Сангак Сафаров ва кӯчаи ба номи Нурулло Ҳувайдуллоев таъмирталаб гардиданд. бо истифода аз техникаҳои муосири роҳсозӣ ва мутахассисони соҳа бо дастрасӣ ба масъулаи хушсифати сохтмонӣ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Худоёр Назаров ва кӯчаи ба номи Сангак Сафаров, кӯчаи Пушкин роҳҳои автомобилгардро таъмир намуда истоданд. мавриди зикр аст ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ба таъмиру барқарорсозии роҳҳо аҳамияти хоса зоҳир менамояд ва давоми 2 соли охир дар маҳаллаҳои Ҷомӣ, Пашадара, ҷамоатҳои деҳот ва маҳаллаҳои навбунёд роҳҳои маҳаллӣ ҷавобгӯ ба меъёрҳои роҳсозӣ аз ҳисоби маблағҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорон мунфарж карда шуданд.
инчунин барои аз байн бурдани тамбашавии нақлиёт дар хиёбони марказии шаҳр роҳи алтернативӣ бунёд карданд ки равоҳои автомобилҳоро дар ин масир осон гардонид. иттилоъ дода шуд ки давоми як ҳафтаи дигар қидаҳои таъмирталаби хиёбони исмоили сомонӣ, кӯчаҳои худоёр назаров, пушкин ва сангак сафаров пурра аз таъмир бароварда мешаванд. ба таъмиру барқарорсозии дигар роҳҳо дар назар аст. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз шаҳри кӯлоб барои барномаи навид. با استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه جلال‌الدین بلخی ساختمان و تعمیر و ترمیم 340 انشاءات از جمله مؤسسه‌های اجتماعی، بناهای استقامتی بلندآشیانه، کارخانه‌های صنعتی، مرکزهای خدمت رسانی و سودا و دیگر انشاءات ضروری جریان دارد. از شماره عمومی انشاءات جشنی در ناحیه تا امروز 226 عدد آن مورد بهره برداری قرار داده شده است. از جریان امروزه کارهای آبادانی در این ناحیه هم کاران ما گزارش می‌دهند. در ناحیه جلال‌الدین بلخی جهت سزاوار جشن گرفتن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در اساس دستور و سفارش‌های رهبری عالی کشور و نقشه چاره‌بینی مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه روند کارهای بنیادکاری و سازندگی وسعت تازه کسب نموده است. سال تا سال تعداد اهالی در ناحیه جلال‌الدین بلخی افزایش یافته، طلبات به خانه‌های استقامتی بیشتر می‌گردد. از همین رو در حدود ناحیه شماره بناهای نوساخت استقامتی بلندآشیانه زیبا و زمانوی نیز افزون گشته، با قامت افروختن همین قبیل بیناهای سمت فعالیتشون گوناگون به سیمای ظاهری ناحیه زیبایی دیگر ضم گردیده است. در ناحیه جلال‌الدین بلخی 340 بنا و انشاءات تعیینات گوناگون مورد تعمیر و ساختمان به نقشه گرفته شده. تا این جانب 226 عدد آن ساخته مورد استفاده قرار داده شده است. بیشتر انشاءات هایی که ساخته شده ایستاده‌اند با ساحه معارف، تندرستی، بناهای بلندآشیانه زمانوی و دیگر ساحه‌ها نگرانیده شده است. در ساحه معارف در حدود مؤسسه تعلیمی رقم 1 بنای علاوگی ساخته مورد استفاده قرار داده شده ایستاده است. با اطلاع مسئولین بخش معماری و شهرسازی ناحیه، بنای 7 آشیانه منزل استقامتی در مرکز ناحیه از طرف صاحبکاران محلی بنیاد گردیده ایستاده است و نقشه است تا جشن استقلالیت دولتی مورد استفاده عموم قرار داده شود. همچنین در قسمت پایانی بنا مرکز خدمت رسانی تأسیس یافته برای 20 نفر جای کاری دائمی فراهم خواهد گشت. عین زمان در تهخانه بنا رنگ و بارکنی و دیگر کارهای ساختمانی با سرعت ادامه دارد. همزمان کارهای ساختمانی در ساحه معارف نیز خوب به راه مانده شده است. در مرکز ناحیه با دستگیری مقامات محلی بنیاد یک عدد مؤسسه تا مکتبی رقم 6 با طرح نو و زمانوی جریان داشته. تصمیم است 180 نفر کودک به تحصیل تا مکتبی فرا گرفته شود. و اطلاع ساختمانچیان کارهای ساختمانی در این بنا قریب 98% سامان یافته است. اینچنین بنیاد سیمخانه‌های نو و زمانوی در نزد مؤسسه تعلیمی رقم 1 ناحیه با سرعت ادامه داشته. متخصصان محلی کارهای رنگ و بارکنی سیمخانه‌ها و وصل و نصب قبورهای گرمیدهی را انجام داده ایستادند. اطمینان می‌رود که تا آغاز سال نوی تحصیل این انشاءات هم مورد استفاده قرار داده می شود. خوشبختی ماست که ما پیشوای غمخوار و معارف پرور داریم و ما حس میکنیم که سرور دولت ما ساحه معارف را دستگیری میکند. جواباً به تشبس‌های پیشوای ملت امام علی رحمان با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه جلال‌الدین بلخی و کمیته پدر مادران امسال در مؤسسه ما بنای زمانوی دوآشیانه زیاده از 20 صنفخانه با ما ساخته ایستاده‌اند و در روزهای نزدیک بخشیده به جشن استقلالیت به استفاده داده می شوند. در برابر انجام کارهای آبادانی و سازندگی با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی، مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه تدبیرهای تأخیر ناپذیر اندیشیده سعی و تلاش‌های خود را در همه سمت‌ها روانه ساختند. آباد و زیبا و گلرنگ گردانیدن یک گوشه محل از صاحب اختیاری و صاحب استقلالی کشور گواهی می‌دهد که این یکی از برکت‌های دولت تمدن‌آفر میباشد. گزارش محمد رضا شریفزاده طالب جان سیفов برای برنامه اطلاعاتی نوید از ناحیه جلال‌الدین بلخی.
дар ҳамаи ҷамоату шаҳракҳои ноҳияи восе барои дар сатҳи баланду шоиста пешвоз гирифтани солгарди навбатии истиқлол таҳти унвони садоқати ватандорӣ чорабинии маърифатию фарҳангӣ ташкил карда шудааст ки ҳар ҳафта бо иштироки доираи васеи сокинон гузаронида мешавад. ин чорабинии ин навба дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Мирзоалӣ Вайсов доир гардид. Хоҷа Назрев мавзӯъро идома медиҳад. бахшида ба истиқболи ҷашни 33-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, 30-солагии рӯзи қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли маърифати ҳуқуқӣ таҳти унвони садоқати ватандорӣ дар деҳоти ба номи Мирзоалӣ Вайсови ноҳияи восе ҳамоиши маърифати фарҳангӣ доир карда шуд. Чорабинии мазкур бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи восе бо мақсади тарғиб ва ташвиқи дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар роҳандозӣ гардид. ба ин муносибат сокинони деҳоти ба номи Мирзоалӣ Вайсов шукронаи даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон намуда дастовардҳои худро дар самти ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузоштанд. Занону бонувони ҳунарманд аз деҳаҳои Гулистон, Қайнар ва Ҳомидобод дар ин чорабинӣ фаъолона иштирок намуданд. мардум аз ҳамаи он тавсияҳу дастурҳое ки пешои муаззини миллат президенти ҷумҳуриямон оғои амон мекард доим хурсанданд, дастгирӣ мекунанд. аз он ҷумла мо хурсанд ки имсол соли маърифати ҳуқуқӣ бояд ҳар кас худро донад, ҳуқуқи ягон каса поймол накунад, корфарм ё корманд. дар ҳамин раванд ҳами кори ободониро карда истоданд ва чӣ дастуре ки аз сараи пешои муаззам мебинад доим ва дастгир меёбад ва дастури асосии мардуми маҳалла аст. макони баргузории ҳамоиши идона дар ин деҳот ҳавзи Қайнар интихоб шуда мавзеи таърихӣ аст. ин ҳавз аз баландӣ ба уштури хобида монандӣ дорад. дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон аз нав обод гардида яке аз мавзеъҳои сайёҳии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар ин чорабинӣ раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо роҳбаладии раиси ноҳияи восе баъди шиносоӣ бо дастовардҳои сокинони деҳот дар ҷамъомад бо сокинон таъкидҳои сарвари давлатро дар самти корҳои ободонӣ, тозагии маҳалли зист, баҳри дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашнҳои дар пеш истода ба сами сокинон расониданд. дар ин рӯз дар доираи ҳамин ҳамоиш дар деҳаи ба номи Ҳомидобод бо сокинони деҳа намояндаи маҷлиси вакилони халқи ноҳия ва маҷлиси маҳаллӣ вохӯрии судманд анҷом доданд. дар ин мулоқот оиди истифодаи самараноки замин ва об, шарҳи тағйири иловаҳо ба қонунҳои миллӣ бо роҳи баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, пешгирӣ намудани бегонапарастӣ ва зуҳуротҳои номатлуби ҷаҳони имрӯза, ҷалби сокинон ба корҳои ободонӣ ва созандагӣ ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ баромад намуда ба саволҳои иштирокчиён ҷавоб доданд. дар доираи ин чорабинӣ дар қисмати фарҳангӣ дар мавзеи дилрабои ҳавзи тарихии Қайнар барномаи рангини консертӣ пешниҳоди иштирокчиёни ин чорабиниҳо гардонида шуд. гузориши Хоҷа Назрев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид. дар ноҳияи Данғара 87 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 48531 хонанда фаъолият менамоянд ки ба онҳо 2212 нафар омӯзгор дарс мегӯянд. бо мақсади натиҷагирӣ аз фаъолияти соҳаи маориф дар соли хониши 2023-2024 ва муайян намудани нақшаҳои корӣ барои соли нави хониш, кормандони соҳаи маорифи ноҳия чорабинии судманд доир намуданд. гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов идомабахши ин мавзӯъст. бо мақсади натиҷагирӣ аз фаъолияти соҳаи маориф дар соли хониши 2023-2024 ва муайян намудани нақшаҳои корӣ барои соли нави хониш, кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Данғара чорабинии судманд доир намуданд. дар саҳни муассисаи давлатии ҷумҳуриявӣ қасри фарҳанги ноҳия, омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия бо намоиши дастовардҳояшон иштироки фаъолона намуда омодагии худро ба соли нави хониш собит намуданд. ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли олимпиадаҳои фаннӣ ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман дар ин рӯз аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва шуъбаи маорифи ноҳия бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ҳавасманд гардонида шуданд. қисмати асосии ҳамоиши имрӯза дар толори барҳавои қасри фарҳанг бо иштироки васеи кормандони соҳаи маориф ва дигар ниҳодҳо идома ёфт.
масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо натиҷагирӣ аз фаъолияти яксолаи кормандони соҳа бобати пешрафту муваффақиятҳои хонандагон изҳори миннатдорӣ намуда баҳри боз ҳам тақвият бахшидани раванди таълиму тарбия, фароҳам овардани шароити мусоид, фаъолнокии хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ, мустаҳкам намудани робитаи кумитаи падару модарон бо муассисаҳои таълимӣ, тақвият бахшидани раванди омӯзиши илмҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ, бахусус забонҳои русӣ ва англисӣ изҳори назар карданд. гуфта шуд ки омӯзиши фанҳои дақиқ ва аз худ кардани забонҳои хориҷӣ тақозои замон буда барои насли наврас имкон фароҳам меоварад ки идомаи таҳсили худро дар донишгоҳҳои олии бонуфузи кишвар ва хуриҷ аз он идома дода ҳамчун мутахассиси баландихтисос ба воя расида дар оянда барои халқу миллати худ хизмат намоянд. масъулини шуъбаи маориф иттилоъ доданд ки айни замон дар ноҳия 87 адад муассисаҳои таълимӣ, аз ҷумла 74 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 9 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 1 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 1 гимназияи ҷумҳуриявӣ, 1 литсеи тамоили техникӣ ба номи Афлотун, 1 мактаби президентӣ барои кӯдакони болаёқат, 4 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 48531 хонанда фаъолият менамояд ки назар ба соли таҳсили гузашта 24,5% афзоиш ёфтааст. Инчунин 1 маркази таҳсилоти иловагӣ бо 19 маҳфил, 1 маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо бо 6 маҳфил, 1 маркази технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ амал мекунад. аз шумораи 2212 нафар омӯзгорон 250 нафарашон омӯзгорони ҷавони собиқаи корӣ аз 1 то 3 сола дошта фаъолият менамоянд ки ба онҳо мунтазам мушовирони шуъбаи маориф ёрӣ ва тавсияҳои методӣ мерасонанд. масъулини мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳия зимни баромади худ дар бораи рафти иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, пешгирии ноболиғон аз даст задан ба ҷинояткорию ҳуқуқвайронкунӣ ва дигар амалҳои номатлуб миёни ноболиғону ҷавонон ҷиҳати боз ҳам мустаҳкам намудани робитаи соҳаро бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пешниҳоду маслиҳатҳои муфид доданд. дар идома ба хотири қадршиносӣ аз заҳматҳои омӯзгорон ва ҳавасманд намудани онҳо барои идомаи фаъолияти пурсамари хеш ба як қатор омӯзгорон ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. дар анҷоми чорабинӣ аҳли фарҳанги ноҳия бо суруду таронаҳои дилнишин хотири ҷамъомадагонро болида намуданд. салоҳиддин неъматов барои барномаи иттилооти навид аз ноҳияи Данғара. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид бо муҳимтарин хабарҳои ин соат. манзури шумо саломат бошед.